бишарофат Дадабоева зиёда аз 40 сол аст ки ба парвариши гул, ниҳолҳои сояафкан ва мевадиҳанда машғул аст. ӯ ба ярмарка зиёда аз 20 намуди ниҳолҳо, кӯчату тухмиҳои гулҳо ва дигар зироятҳои кишоварзиро ба фурӯш гузоштааст. Парвариши гулҳо, парвариши мана айнесна вай мешад. Помидор, бодаринг, болгар, бақладҷон. Акун ояндаш будем ин чизи зимистонамо мани минҳо акун гулҳо. Гулҳои бисёр ҳай, мана гулҳои карамгул ҳай, харазантени задай, кавутай, фиалеве ҳай, мини шамшод ҳай, вешни зелёни ҳай, мини гулҳои алои ҳай, кактус ҳай. Бо хонамонда ниҳолҳо ҳай, ниҳоли неварам унҷо фурӯхтост. Ниҳолҳои акун зардолу, шафтолу, мана то ҳатто акун бедам гирифтосиян, сафедорам гирифтосиян. Акун мо ҳамомо акун байкади акун папир шудам ки ами бизани масика досием. ӯ маҳсулотҳои худро аз хоҷагии деҳқонии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров овардааст. Ба гуфти худаш аксарияти ниҳолу гулҳоро дар хона парвариш карда, зиндагии худро бо даромад аз фурӯши он пеш мебарад. нархи ниҳолу гулҳои ба фурӯш гузоштаи Бишарофат Дадабоева аз 1 сомонӣ то ба 30 сомонӣ аст. Навош мана ин баҳо 1 сомон сар мешад гулкарамомо. Мани кактусу мин алои ҳамо 10 сомон. Мани вешли зелёни 10 адаб то 25 мешад. Сони мани шамшотай ва ям ҳамин нарх. Дар Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон филиали Институти боғдорию сабзавоткорӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мавҷуд буда, он дорои зиёда аз 6 гектар боғ тогзор аст ва дар он ҷо корҳои илмуву тадқиқоте гузаронида мешавад. Абдуллоҷон Тоҳиров, мудири шӯъбаи токпарварии номзади илмҳои кишоварзӣ, дар ин ярмарка намудҳои гуногуни ангур ва дарахтони мевадиҳандаро овардааст. ҳамчунин барои харидорон мизи маслиҳатдеҳӣ низ ташкил карда шудааст. мизоҷон метавонад дар баробари харидорӣ маслиҳатҳои муфидро бобати шинонидани ниҳолҳо, буриши ток ва парвариши дурусти он пурсида бошанд. мана ҳозир дар як мисолаш мегӯем ки ҳозир омада бисёртар дар соҳаи токпарварӣ бошад, агар гуфтастанд ки буридани муҳлати токро ба мо фаҳмо дедед. ҳозир ба мо ҳамихел тавсия медиҳем ки мо бояд онҳо чуноне ки диданд ҳаво гарм шуда истодаст, бояд токбуриро ҳатман тез босифат бо маслиҳати мутахассис ба итмом расонанд. ярмарка фурӯши ниҳолҳо, кӯчату тухмиҳои гулҳо ва дигар зироятҳои кишоварзӣ дар назди театри Камоли Хуҷандӣ рӯзи шанбаи ҳафтаи гузашта оғоз гардид. гуфта шуд ки дар ярмаркаи мазкур аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ва ташкилоту идораҳои соҳаи кишоварзӣ беш аз 1 миллион 200 ҳазор бех ниҳолҳои гуногун ва гулбутаҳоро пешниҳоди боғпарварон ва сокинону меҳмонони шаҳр карда шуд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода аз намоиши ниҳолу кӯчат ва дастранҷи боғдорон аз наздик шинос шуданд. зикр гардид ки дар мамлакат боғдорӣ аз муҳимтарин соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум мавқеи хос дорад. бояд қайд кард ки ярмарка фурӯши ниҳолҳо бо мақсади муташаккилона роҳандозӣ кардани маъракаи кабудизоркунӣ ва ободонӣ ва расонидани ёрии амалӣ ба хоҷагиҳои кишоварзӣ, аҳолии шаҳру ноҳияҳои вилоят ва ташкилоти идораҳо дар корҳои ободонӣ, кабудизоркунӣ ва бунёди боғу тогзорҳои нав мебошад. ҳамчунин дар ин рӯз ярмарка фурӯши маҳсулотҳои кишоварзӣ бо нархҳои аз бозор арзон ташкил карда шуд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.